дар як қисм минтақаҳои ҷумҳурӣ хайфияти паҳн шидани бемории гули гӯсфандон зиёд аст. Аз ин хотир мо тавсия мекунем ки он хоҷагиҳое ки имрӯз эмгузарониро нагузарондагианд, мисол дар моҳҳои сентябру октябр, мо тавсия метиҳем ки ҳамин шабу рӯз эмгузаронро бар зидди бемории гули гӯсфандон амалӣ кунанд. сеюм масъалае ки имрӯз қобили қайд аст, ин бемории бачапартӯи гӯсфандон. мутаассифона солҳои 3-4 соли охир аст ки бемории салмонеллёз ки барангезандаи сабаби асосии бачапартӯи гӯсфандон мешаванд, бештар ба қайд гирифта мешаванд. мо тавсия метиҳем ки дар 1 моҳ ё то 20 рӯз мондани наслгирӣ истифодаи антибиотики окситетрасин тавсия метиҳем. бо хӯрока ҳамин омехта кунанд, гӯсфандонро хӯронанд ки хайфияти бачапартӯи гӯсфандон кам шавад.